ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА ва бокс гап мезанем. имрӯз пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи чемпиони пешинаи UFC Тайрон Вудли ва ютуб блогер Ҷек Пол баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо бо қоидаҳои бокс мегзара ва ин реванши онҳо мешавад. дар якум муҳориба Ҷек Пол бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. муҳориба аллакай рӯзи 19 декабр баргузор мегардад. довталаб барои камарбанди вазни сабук Ҷейсон Гейҷи оиди муҳорибааш зидди чемпион Чарлз Оливера фикроша баён кард. агар ки Оливера дар стойка аз ман хубтар баромад кунад, пас маро проблемаҳои калон интизоранд. чунки ман маҳз дар ҳамин мавқеъ сахтам. ман дар стойка ба рақиб фишор мекунам ва ба ӯ зарари калон мерасонам ва текдаунҳои онҳоро манъ мекунам. албатта ки ӯ кӯшиш мекунад ки маро ба замин афтонад, то ин ки ман дар стойка ҷангида натонам. аммо бояд қайд кард ки худи ӯ низ дар стойка хеле хатарнок аст. зонуҳои ӯ, зарбаҳои ӯ бо кунҷи дастон, фишор, идораи дистансия, ҳамаи ин чиз онро мефаҳмонанд ки ман бояд дар стойка аз Оливера дида хубтар бошам, вагарна маро проблемаҳои калон интизор аст, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта Чарлз Оливера Дастин Порьеро дар сеюм раунд нафасгир карда камарбанди худро ҳимоя кард ва баъди турнир президенти UFC Дана Вайт тасдиқ карда гуфт ки рақиби навбатии Оливера Ҷейсон Гейҷи мешавад. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки агар Гейҷи дар раундҳои аввал ба Оливера ҳамла накунад, пас ӯро дар ҳақиқат проблемаҳои калон интизор аст, чунки Оливера метавонад ба монанди Ҳабиб Гейҷиро ба замин афтонад ва дар он ҷо кори худро ба анҷом расонад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро дар комментария нависед. дӯстон, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон дар қафаси UFC вохӯрда натонистанд, дар ҳоле ки ташкилот 5 маротиба муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехост. 2 маротиба Тони аз муҳориба даст кашид, 2 маротибаи дигар боша Ҳабиб ва 5 маротиба ин муҳориба аз сабаби COVID-19 баргузор нагардид. аммо дастаи Ҳабиб Нурмагомедов мехоҳад ин муҳорибаро ташкил кунад, аммо бо қоидаҳои греплинг. оиди ин чиз менеҷери Ҳабиб Нурмагомедов Али Абдулазиз хабар дод. ӯ дар саҳифаи твиттери худ ба Тони Фергюсон муроҷиат карда чунин навишт: тони, оиди муҳориба бо қоидаҳои греплинг зидди Ҳабиб дар оянда чӣ фикр дорӣ? ман туро масхара накарда истодам, ман ҷиддӣ гуфта истодам, навиштааст Абдулазиз. дӯстон, шумо чунин қуввоозмоиро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чӣ хеле ки ҳамамон медонем, рӯзи 10 декабр турнири калони Eagle FC 43 баргузор гардида буд, ки дар он варзигари тоҷик Фаридун Одилов камарбанди худро бори аввал ҳимоя кард. дар ҳамон турнир як ҷанговари дигари вазни миёна бо номи Гамзат Хирмагомедов баромад карда дар якум раунд рақиби худро ба нокаут роӣ карда пирӯз шуд ва баъди муҳориба дар суҳбат бо журналистҳо гуфт ки ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ аст, на ин ки Шлименко, ва гуфт ки намедонад ки Фаридун Одилов кист, аммо омода аст ки зидди ҳардуяш ҷанга. бигзор ки ҳардуяш якбора ба ман ҳамла кунанд, ман ҳардуша мезанам, гуфта буд Хирамагомедов. ва дӯстон, чемпион ин суханҳои Хирамагомедовро беҷавоб намонд ва чунин ҷавоб дод: Хирамагомедов гангстери қалбакӣ аст. ман ин гуна одамҳоро намефаҳмам. онҳо баъзе вақт ба зали мо барои спарринг меомаданд. ӯ гангстери қалбакӣ ва сангӣ аст. вақте ки маро мебинанд, ба ман бурдборӣ мехоҳанд, бо ман салом карда даст медиҳанд ва баъд дар камера дигар гуна гап мезананд. ман намедонам ки натиҷаи муҳорибаи мо бо Шлименко чӣ гуна мешавад, аммо бо Хирамагомедов ман омодаам ки бепул муҳориба гузаронам, гуфтааст Одилов. дӯстон, фикр мекунем ки Фаридун ҷавоби хуб дод. бале, ин бизнес аст, ҳама мефаҳмад дӯстон, аммо ӯ медонад ки айни замон Фаридун рақиб дорад ва чунин суханҳоро гуфтан дар кор набуд. акнун Фаридун медонад ки Гамзат чӣ гуна одам аст. ҳатман фикр ақидаҳоятонро нависед, дар канал обуна шавед, то бо зид хонаободу сарбаланд бошед.